оббозӣ дар ҷойҳое ки барои ин кор пешбинӣ нашудааст метавонад бо фоҷиа анҷом ёбад. Ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода аллакай дар 6 моҳаи соли 2023 13 нафар ғарқ шуданд, ки аз онҳо танҳо 7 нафарашон наҷот дода шуданду халос. Кумита аз аҳолӣ даъват мекунад, ки зимни оббозӣ қоидаҳои бехатариро риоя намуда, кӯдаконро дар назди обанборҳо беназорат нагузоранд. Дар назди соҳили дарёи Сир гурӯҳи наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода шабона рӯз назорат мебаранд. Инҷо наҷотдиҳандагон дарёро сайр мекунанд ва барои он нафароне ки ғарқ шуда истоданд ёрии аввалин расонида мешавад. Баҳри он нафарон махсус жилетҳоро мепӯшанд ва аз паи наҷотдиҳӣ ҳаёти як нафаре мегарданд. Ин ниҳод таъкид мекунад, ки кӯдакон ва калонсолон бояд як қатор қоидаҳои оддии оббозиро риоя кунанд. Пеш аз ҳама оббозӣ дар ҷойҳои махсус барои шаҳрвандон таъин шудааст. ҷаҳиш ба об дар макони ношинос тавсия дода намешавад, чун дар даруни он метавонад сангҳо, бандҳо ва арматураҳои сохтмонӣ бошад. Ночью здесь у нас вот на щите висит, вон там щит стоит, решение хукумата. После 8 часов мы людей отправляем с пляжа, купаться запрещено. Но некоторые все равно приходят, если другой конец пляжа, нам не видно, там темно. Тем более ночью сейчас свет выключают по всему городу. Там темно, нам ничего не видно. Кто, чего, там люди приходят и пьянствуют бывает. До утра мы здесь. В нашей команде вот, в смене по 3 человека дежурим. Агар ҷараёни об шуморо барад, талош накунед, зидди он шино кунед, балки дар самти ҷараён оҳиста-оҳиста ба соҳил ҳаракат кардан зарур аст, маслиҳат додааст Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода. Инчунин муҳим дониста шудааст, ки дар ҳолати хастагӣ ё дигар ҳолатҳои ғайри чашмдошт набояд ба вохима афтед, чун ин ҳолат эҳтимоли ғарқ шуданро боз бештар мекунад.